Мегӯм ки очаҷон, ай ҳама чизи қиматтарини ма дар дунё шумое. Бояд чикор кунам? Алло. Салому алайкум, акай Шабоз. Ва алайкум. Сӯзи хуби, акаҷон? Шукр. Барои як чиз занг задам, ака, гуфтум як фит мекунем ягонта барои шиқо. Ошиқо? Намешавам хе бис ам хе ранги репш кунам, барои ки Фалакам наметавонед? Туюла надатон фалака якҷо. Се дона чеснокро дар 30 сония истеъмол кунед. Метавониста бошед? Шумо оли дар 5 секунд ҳамонро мехӯред. Ваҳ! Ту гуфтӣ ҳама гапта, мара гӯшум намекунӣ. Туди худода занг зада бугӯ, видеообращение ки бугӯ, ки бас кунен ғамзадао биридан, нигер дига нест. Мара байни ғам дамондӣ, худат да ғам овезонӣ, Душанбера ёд кадай, ай Файзобод гирезонӣ. Реально дар ҷахтона ҳис кунед. Синаҷони қабачаи хушриита, ман тура бениҳоят дӯст медорам. Ширкати Софсавдо доруҳои ба намуди капсуларо пешниҳод мекунад, ки барои баровардани риш, зиёд кардани мӯи сар, барои фарбе ё хароб шудан ё барои нест кардани кирм ба шумо кӯмак мерасонад. Агар шумо бемории пӯсти бадан доред ё дарди меъдаю безуротӣ, пас аз доруи бетса, протеин ва генерҳои Софсавдо истифода баред. Доставка дар муддати 3 соат ба ҳамаи шаҳрҳои Федератсияи Русия, ба дигар давлатҳо бошад, аз 3 то 5 рӯз. Рақамҳо дар рӯи экран. Аз номи канали Тоҷикон Груп муроҷиат намоед, ҳатман тахфиф ба даст меоред. Audio Jungle. Салом ба кулли тамошобинон, обуначиён ва мухлисони меҳмони барномаамон. Ин лаҳза барномаи «Даҳ шарт» аст манзури шумост ва меҳмони имрӯзаамон репсарои машҳур, репсарои шинохтаи ҳар як ҷавону ҳар як наврас, Бадик ё Суннатулло мебошанд. Шуморо хушомадед мегӯем ба Ташаккури барномаамон. зиёд, апаҷон. Салом алайкум ба ҳама мухлисон, салом алайкум ба ҳама тамошобинони канали Тоҷикон Груп. Хеле омадем, иншоалло, кӯшиш мекунем, ки шартҳоро иҷро кунем. Хуш омадед. Бале, чӣ хеле ки аз барномаамон бармеояд, барнома «Даҳ шарт» ном дорад ва 10 шарте ки имрӯз дар қутича ҳастанд, шумо бояд онҳоро иҷро кунед ва агар омода бошед, шурӯъ мекунем. Тамом, мерем. Пас қутичаи аввалро мекушоем. Чӣ бошад? Як репи худро бо жанри тӯёна сароед. Як репи худро бо жанри тӯёна сароед. Тӯёна бояд хонумои хеле тӯёнаш кунам. Ранги тӯёна, рақсӣ бошад репатон бо жанри тӯёна. Намеша, бигам, хеле хай кӯшиш мекунам. Шояд шавад. Намеша, бигам, намеша, хе бис ам хе ранги репш кунам, барои ки Фалакам наметавонед? Тӯёна надатон фалака якҷо. Ку як ба стили, ба жанри репри вай карда, кӯшиш карда, баъд гардонимш ба жанри тӯёна. Иқа гирём ҳалолаш, иқа дардом ҳалолаш, дар ҷое ки ӯ бошад, садқа мешам дар шамолаш, ки бӯи ёри маро расонад дамашому, мурдум, болои қабрам биё, ки бишкана хуморум. Ана акнун жанри тӯёна. Иқа гирём ҳалолаш, намешайхе. Мешава, мешава, кӯшиш кунед, ҳама чиз мешавад. Иқа гирём ҳалолаш, иқа дардом ҳалолаш. И дар рақс карда мешавад? Намедонам, ака, ҳамиқа метавонам. Ҳамин қадар. Байд биген, агар мисол байд кӯшиш мекунам бихонам, и мисол реп карда нависондагӣ мешавам, байд не, мисол байдам биген, ман мехонам, фарқ надорам. Мешавад, қабул. Ва қутичаи навбатиро мекушоем. Бисмилла. Чӣ бошад? Баланд хонед фақат. Репи дӯстдоштаатонро бо стили эстрадӣ бихонед. Ана, Ишам акнун. ҳамон. Бо стили эстрадӣ, унаш бо Ай стили савол гирехта нашид. Фақат кӯшиш кунед, ҳама чиз мешавад. Ту гуфтӣ ҳама гапта, мара гӯшум намекунӣ, пешай рафтанут як бор оғӯшум намекунӣ, ки шикана хуморум буд беста дар димоғам, ту фикри рафтан такадӣ, чӣ меша аҳволум. Аҳсан. Ай шумо як сарояндаи эстрадиам мебаромадааст, фақат кӯшиш дар кор аст. Ва мекушоем қутичаи дигарро. Шартҳо ҷолибтар шуда истодаанд ва чӣ Калимаи бошад? Мӯйлабро тавре гӯед, лабҳоятон ба ҳамдигар начаспанд. Холас, мӯйлаб, мӯйлаб. Лабҳоятон ба ҳамдигар начаспанд. Мӯйлаб. И ӯйлабам нашид. Мӯйлаб. Нашидор часпа. Мӯйлаб. Не, намешавад. Кӯшиш кунед, лабҳоятонро ба ҳамдигар начаспонед фақат. Намешавад биқапмиш? Мешавад, чӣ коре бикунед, фақат начаспам. Мӯйлаб. Намешавад. Калима яъне маълум нест, ай чӣ гуфта истодаед. Мӯйлаб, а? Мӯйлаб. Не, намешавад. Шуд, шуд. Ва қутичаи дигарро мекушоем. Тоди худода занг зада бугӯ, видеообращение ки, бугӯ, ки бас кунен ғамзадаҳо бридан, нигер дига нест. Худода занг мезанам. Бале, занг занед ва ба ҳамаи мухлисон нишон диҳед. Вызываемый абонент занят. Пожалуйста, перезвоните. Каштан телефоншона. Намебардорад, чӣ хел кунам? Биёен, ягон шарти дигарро вай мекунем. Фарқ надорад. Ай худамон мебаронем ягон шарти дигарро. Шояд биёем, баъд аз ягон шарти дигар боз кӯшиш мекунем, ки занг занем. Шояд ҳозир банд бошам. Фарқ надорад, мумкин занг бизанам боз. Вашанҳо. Биёен, як вай дигарро мекушем. Худро дар болои чамбараки мошинатон ҳис кунед ва нишон диҳед, чӣ кор мекардед. Ана акнун мебинем, шумо чӣ хеле ронанда ҳастед. Мошин дошта бошимон, дар сараки чамбарак. Шумо мошин надоред? Хоб, ай тайдумда ҳай намекунам. Яъне ҳай мекардед? Не, баъди авария отам не гирифтагӣ будана, отам авария кардагӣ, баъди ҳамон намефурам. Ҳай кунам, ҳай кунам озимона. Дар болои чамбарак тасаввур кунед. Ин чӣ буд? Иш чӣ буд? Иш скорпион. Тамом. Ягон ҷо назанед, бочотон кор намекунанд. Хай, биё, гирифтемаш. Дар кӯдакӣ хеле мекардем, хеле мекардем, хеле намекунед шумо? Бикунем хелеам. Як реално дар ҷафтона ҳис кунем. Воқеан дар болои чамбарак будед. Қабул аст шарт, яъне иҷрои шумо, ва мегузарем ба шарти дигар. Чӣ бошад? Се дона чеснокро дар 30 сония истеъмол кунед. Метавониста бошад? Мебинем. Мехонӣ, даҳанат сӯхта мекунад нахӯрда. Ана се дона чеснок тоза кардагӣ, омода кардагӣ, аз шумо фақат хӯрдан. Ман сонияҳоро ҳисоб мекунам, шумо бошад хӯрдан гиред. Як, ду, се, рафтем. Шумо оли дар 5 секунд ҳамонро мехӯред. 5 секунд гузашт аллакай. Ба хиёлам, ҳамашро намехӯред дар 5 секунд. Неки чанд секунди дигар монда, кӯшиш кунед. Ва! 4 секунди дигар монда. Намешавад. Намешавад дигар, таслим шудед. Бошад. Ва мухлисону тамошобинон, чӣ хеле ки мебинед, баъде ки натавонистанд се чеснок, яъне сирро истеъмол кунанд, вале дутояшонро тавонистанд дар муддати 20 сония. Семгиашро мутаассифона натавонистанд. Ва шарти дигарро мебинем. Бисмиллоҳ. Дар варақ бо ручка расми худро тасвир кунед. Шумо расм кашида метавонед? Уқаям небу. Кӯшиш мекунед? Суратам кашиму. Шумо метавонед сурат, ягон бор сурат кашидагӣ ҳастед? О, не ки вақти бисёрро мегирифт. Хай, ҳозир Шаб то сара. Хай, шумо худтона хушрӯ када накашед. Чӣ хелиш кунем? Шумо чеҳраатонро дар ёд доред? Чӣ? Ман баъзе вақт аёдам мебирояд, то оинара нигоҳ накунам. Ман худам дӯст медорам. Оё ай расматон маълум мешавад, шумо худатонро дӯст медоред? Яъне ай расм маълум намешавад. Нази якҷоя мебинед, баъди худро дӯст медоштед ё не? Камтар ба одам монанд айникин расматон. Ҳозир мухлисон бинем. Дигар инопланетяне мегӯянд чӣ? Дар ҳаяҷон мемонанд, ки чӣ хел баъдик ҳамтавр расм хушрӯ мекашанд, не, зебо мекашанд, хеле ҳам монандӣ дорад. Вай, шиками шумо квадрат не, чоркунҷаш кардем. Хеле шикарем. Ин почӯше? Фақат маълум боша, ки одам. Ира бисёр мултикода истифода мебарам. Шумо мултик даамдаге? Шумо ҳозир расми худатонро кашида истодаед ва расми шуморо дар мултик истифода мекунанд. Шуд, тамом, нишон медиҳед ба мухлисон. Воқеан ҳам зебо. Ва шумо мефаҳмондед, ҳамин доирача чӣ бошад? Охе, аввал шикама чоркунҷа кардам, шумо гуфтем чоркунҷа, бо гирифтум куллаш. Бошад, бошад. Мӯи сартон аз ҳама аҷоиб, мӯи сартон. Е, ток мезанад. Истодагӣ бошад, хело ҳам хушрӯ. Шумо худатонро ҳамин тавр тасвир мекардед? Мисол, ме сурати худро тасвир мекунам, нишон бутун мешавад? Мешавад. Шумо яъне рассомӣ метавонед? Кам кам, хеле. Худатон кашидаед ҳамон расматонро? Ҳозир мебинем. Ба ручка. Ой, ами ҳозир намешавам, хеле мекашида. Хеле вақт мегирад. Бошад, бошад. Ва шарти иҷрои шартро қабул мекунем, мегузарем ба шарти навбатӣ. Қутичаро мекушоем. Чӣ кунем, инҷо беста? Неста. Чӣ бошад? Шонамсида занг за, пурс, бугӯ, қатъин фит мекунӣ? Занг зада пурсед, ки қатъи шумо фит мекарда бошад. Акаи Шабоз Дина Хичон гуфта будам, яке ба филм ки номроша намебардорам, номрои мара намедонам. Марио мебардорам. Алло. Алло. Лабай. Сози, акаи Маъруф, хубе? Раҳмат, хубе худ. Шукронаи Аллоҳ. Акаи Шабоз ҳаминҷа қайта? Я минут телефона метиш. Алло. Салому алайкум, акаи Шабоз. Ва алайкум. Сози, хуби, акаҷон? Шукр. Барои як чиз занг задам, ака, гуфтам, як фит мекунем? Фит общий мегузорем, ко? Не, бо отдельно ягонта барои шиқо. Ошиқо? Гап нест, одам. Ҳамин консерт масалан Абузарон мебиём, мекунем, меша? Гап нест, акаҷон, азор омад. Хоб, додам. Розӣ шуданд, яъне воқеан ҳам шуморо қадру ҳурмат мекардиянд. Бошад, ва мегузарем ба шарти навбатӣ. Ба модаратон занг зада, аз аҳволаш пурсон шуда, муҳаббати худро нисбати ӯ гӯед. Шумо фақат изҳори муҳаббат мекунед ба модаратон? Яъне ҳозир занг зада сюрприз намешавад? Накардам, ами кора накардам. Мезанам, мезанам, сар мешавад. Сюрприз намешавад? Чӣ мегуфта бошанд? Ҷанга нагира суде. Алло. Алло. Очаҷон? Очам хуб аст на. Ҳа, майли, хайгане. Бедориш мекунӣ? Ҳо, бе. Алло. Чакад, очаҷон, созани хубен? Э, очаҷон, гуфтум як чира бугум. Шуморо бениҳоят дӯст медорам. Алло. Мегӯм ки очаҷон, ай ҳама чизи қиматтарини ма дар дунё шумоед. Бояд чикор кунам? Тамом, ҳамин чиза гуфтум бугумтон. Не, ягон хизмат бошам, тарсида. Не, очаҷони ма, мақсад гуфтум дӯстдорӣ ма баён кунам, муҳаббат ма нисбати шумо, ки чанд қадар дӯстон медорам. Чанд қадар дӯстон медорӣ, парвардгор фарзандот бибин. Раҳмат калон, очаҷон, майли, хайр. Фарзандот, на фарзандот бини. Эсна. Очаҷон, ои зангтон мезанам. Оли як бор як гапат бугӯй. Омина дигадай? Намедонам. Ана очаҷон, дар ҷо шиштагим зангтон. Саломат бошед ва ин қадар дуои нек гирифтед ҳозир аз модарҷонатон. Ва бошад ки мегузарем ба шарти дигар, ба шарти охирон. Шарти охирони барномаамон чӣ бошад? Баланд мехондем, бо беҳтар мешавад. Худатонро дӯстдорӣ кунед. Ана ҳозир худатонро дӯстдорӣ кунед. Мақсад ки ба ҷои дигар кас худро дӯстдорӣ кунем ё ранге ки ягон каса дӯстдорӣ мекунед, мегӯед ту ҷони май, ту хелӣ, ту хелӣ, худатонро дӯстдорӣ кунед. Синаҷони қабачаи хушрӯита, ман тура бениҳоят дӯст медорам. Ман ранги дигар одамо дурӯғ намегӯм, бозӣ намекунам қатъӣ. Ман таҳти дил дӯстет медорам. Шумо ранге мегӯед ки ба ягон духтар муҳаббат карда истодаед. Не, ҳамохе худро дӯстдорӣ кардаистам. Бошад, бошад ва тамом? Ҳамқа мешавад. Ҳамқадар. Худатонро ками баъд дӯст медоштаед. Ва бошад ки мегузарем ба фарҷоми барномаамон ва дар охири барнома аз шумо мехостем як мисраи репатонро, ки ҳозир дар ягон ҷо баромадагӣ нест, яъне дар нақша аст, месароидед дар канали Тоҷикон Груп. Хуб, як чор мисра. Чор мисра мешавад? Мешавад. Набровардагӣ. Маро байни ғам дамондӣ, худат да ғам овезонӣ, Душанберо ёд кадай, ай Файзобод грезонӣ. Ишам дута. И дута буд ё чорта? Дута. Бошад. Бошад, қабул. Ва инҷо мегузарем ба фарҷоми барномаамон ва ба шумо, Суннатулло, дар кору пайкор, дар зиндагиятон комёбиву муваффақиятро хоҳонем ва агар шумо ягон хоҳиш, ягон таманниёте дошта бошед ба мухлис ва тамошобини барномаамон, марҳамат. Зиндаву саломат бошед, бародаро, саломатитонро эҳтиёт кунед, главни саломатия, баъд падару модароро эҳтиёт кунед. Умуман, Худованд нигаҳбонатон боша, дар дилтон чӣ орзуву мақсаде доред, Худованд расонатон ба орзуатон. Ман қадар гап гуфтанем. Саломат бошед. Мо таманниётатонро ба шумо дучанд хоҳонем. Хуш омадед бори дигар ба барномаамон. Ин буд барномаи 10 шарт аз канали Тоҷикон Груп. Ба канали мо обуна шуданро фаромӯш насозед. То барномаҳои дигар.